ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав деҳаи гулистон номи пештараш деҳаи советобод мебошад. дӯстони азиз, аз ин тараф бозори ноҳияи шаҳри нав, марҳамат худи бозор, ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри ҳисор ва шаҳри душанбе. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. аз рӯи калон то хона 1,9 километр. бисёре бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз 8 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад. барқ ва об дар ҳавлӣ гузарондагӣ аст. дар наздикиаш мактаб ҳаст дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳояш ҳам ҳамаш ҳаст. сурочна фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва боз хотир расон мекунем ки ҳавлӣ ҳам фурӯш мебошад ва ивазам мешавад бо мошин. вариант бошад, марҳамат метавонед пешниҳод кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.